Народ, вот требует продолжения сериала. Faol va blogeri o'zbek Aleksey Garshinki avvalin shуда дар бораи мавҷудияти қароргоҳи махфии тобистонаи президенти O'zbekiston маълумоти оммавиро пешкаш кард. Ахиран дар канали худ дар YouTube видеонавор дар бораи Shovotsoy нашр намуд. Дар навори таҳти сарлавҳаи Бӯстонсарои Қаллобон дар O'zbekiston, ки дар он ӯ дар бораи сафари худ ба минтақаи кӯҳистонии O'zbekiston ба хотири ба навор гирифтани қасри Мирзиёев суҳбат мекунад. Видеое ки блогер ба навор гирифтааст, имкон медиҳад манзили боҳашаматро бо боғҳояш ва кӯли сунъӣ ки қаблан танҳо аз моҳвораҳо дида мешуд, бо диққат дида мешавад. Ага, В лоб скажу. да, Вот эта территория охраняется для чего? ага, Там внутри горы, ага. там дальше. ёдрас мекунем ки моҳи феврали соли ҷорӣ хабарнигорон мақолаеро дар бораи манзили махфии президенти O'zbekiston дар мамнӯъгоҳи биосфераи Угамчаткал дар 100 километри шимолу шарқи Тошкент ҷойгир аст, нашр карданд. тафтишоти Озодлиг аз муҳосиба бо мансабдорон, бинокорон ва сокинони маҳаллӣ иборат буд. инчунин далелҳои ҳуҷҷатиро дар бораи масраф шудани садҳо миллион доллар барои татбиқи ин лоиҳа дар бар мегирад гуфта мешавад. пас аз ин масъулин маълумот дар бораи қасри тиллои президент Мирзиёевро рад карданд ва гуфтанд ки ин маҷмӯа гӯё барои коргарони роҳи оҳан ва оилаҳои онҳо ва инчунин барои сайёҳон сохта шудааст. Мирзиёев инчунин гуфт ки ӯ бо амвол дар минтақаи дарёи Shovotsoy ҳеҷ иртиботе надорад ва изҳороти қаблии ширкати роҳи оҳани O'zbekiston темирюллариро дар бораи он ки ин истироҳатгоҳ ба таври қонунӣ моликияти ширкати роҳи оҳан аст ва барои истироҳати кормандони O'zbekiston темирюлларӣ сохта шудааст, такрор кард. Или же объясните мне, как такое возможно, что над зоной отдыха для сотрудников ЖД Узбекистана нет полетной зоны. И объясните мне еще один момент, как такое возможно, что в зоне отдыха есть 4 площадки для посадки и взлета вертолета.